салом алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони дуюмии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи алек шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. ва дар навори имрӯза бародаро худо хоҳад иҷа паталог меояд, паталог фигура меояд, танаш, стена, род банзадагия, шпаклёвка меояд, гул меояд. хостам рафти кор навор кунам, пешкаши шумо бигардонам. иҷа профилҳоро задем, тайёрай. профилош тайёрай, гипсзанира як лаҳза сахт карда рафтесем. гирдвана 35 мондагиай, яъне якне 35 сантиметр. ба чӣ хотир мондагием ки қимат 280 се нест, 280 35 мондем. гирдвана ба се меояд, байни давра меояд, дар тараф сайдин мешавад. хеле боз задем буд ки иншалло навор мекунем, пешкаши як шумо мегардонам. дастгирро фаромӯш намекунем бародаро, лайкҳоро мемонем, дар канал обуна мешем ва фикрҳои худтонро метавонед дар комментария бинависонед. хеле дара задем, гирдванаи дар откос гирифтем дар кор. хулоса ҳамин хона айнол полни ремонт мешавад. полни ремонт карда пешкаши шумо мегардонем дӯстон. касони дар хеле ремонтҳо маъқуле метавонед дар WhatsApp нависонед, нашуд намо суҳбат мекунем ва ки ҷои дар нархон тоғи бигира бародаро ремонт ҳам мерем. ва бисёриҳо мепурсанд ки ҳамин бассейна чанд намуд зада мешавад. ана пастии хона мақсад баланд нест, хона пасттаракай нигоҳ кунед, мо профил задем, ба ҳамон профил хидиш вадинои додагием, 6 сантиметр фурвардагием лавадани бассейна. бо мешавад ки подвес бидан ё направляющи бассейна чанд угловни махлутай гирдвана бифурӣ, дар ӯ ҳолате мешавад ки хона баланд бошад. анаи хонаи мо баланд нест, хонаи мо пастай. ба ҳамин хотир ана уромиша баланд ба додагӣ нест. ина нигоҳ кунед, якам гипси сахткардагӣ метавон 6 сантиметр. размери як профил вадинои мекунем гирдванара. ина бародаро чӣ хеле гуфта будем, паталогка бизанем, тамом кунем, бо навор мекунем, пешкаши шумо мегардонем. ана паталоги мо ҳозир тайёрай, люстр, галаген, лента ҳамаша задем, 100% буд кардем. бассейн омад, байни бассейна ина давра задем, лентаҳои 14 намуда овардагия, ина датчикош барои пулқати кор кардан. ҳозир свет неста ки гирён кунем, нишон дитем. ина ҳозир паталоги мо полни тайёр шудагиай. бассейн зем, кабути осмонӣ задем, гуфт сафед биёд декартифика, сафед кунем, декартификаш зем. инака корбори мо полни тайёр. ана дастгирро фаромӯш намекунем бачаҳо, ҳама каса лайкҳоро мемонем ва дар канал обуна мешем. ва касони дар хеле ремонтҳо маъқуле метавонед дар WhatsApp бинависонед, нашуд нархнамо суҳбат мекунем ва ки ҷои дар нархҳомон тоғӣ бигира бародаро ремонт ҳам мерем. ва худованд нигаҳбон бошад ҳар яки шумора то навораи ояндаи мора. ва подписатсия ва лайка фаромӯш намекунед бародаро.